наврӯзи хуҷастапай бо омадани худ пайғому падидаҳои тозаро ба аҳли башар эҳдо мекунад. аввалан ки аз эҳёи табиат, баҳори гулрез ва фасли рустану шукуфтанҳо мужда мерасонад ва дигар бо қудуми некаш боз ба як соли талошу заҳматҳо баҳри ободии рӯзгору ҷомеа оғоз мебахшад. имсол бошад ба ин ҳама падидаҳо навгонии дигаре ҳам зам гардид ки иртибот дорад ба табиату асоси мавҷуди ҳаёт дар замин. ин рӯзи байналмилалии ҳифзи перяхҳо ки минбаъд ҳар сол 21 март таҷлил мешавад. гиромидошти ин сана бо зуҳури наврӯзи аҷам албатта як фоли нек ва хужаста аст. вақте ки омӯзиши масъалаҳои об диққати ҷомеаи ҷаҳониро ҷалб намуд ва проблемаҳои об дар сатҳи байналмилалӣ омӯхта шуданд, пешвои муъаззами миллат пешниҳод намуданд ба ҷомеаи ҷаҳонӣ ки дар ҳалли масъалаи махзани асосии захираҳои оби ошомидани замин, яъне перяхҳо, мо бояд ташаббусҳои муайянро роҳандозӣ намоем. ва ин пешниҳод чанд маротиба аз ҷониби пешвои муъаззами миллат дар арсаи байналмилалӣ ироа гардид ва дар вохӯрии аъзоёни панели сатҳи баланд иттилофи обу иқлим пешвои муъаззами миллат ин пешниҳодро ироа намуданд ва дар доираи пешниҳоди мазкур бо қатномаи махсуси Маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи перяхҳо эълон гардид. дар заминаи ҳамин қатнома рӯзи байналмилалии ҳифзи перяхҳо, фонди мақсадноки байналмилалӣ вобаста ба ҳифзи перяхҳо ва баргузории конфронси байналмилалии сатҳи баланд вобаста ба ҳифзи перяхҳо дар шаҳри Душанбе дар доираи ҳамин як қатнома қабул гардиданд. бо пешниҳоди панҷуми ҷониби Тоҷикистон, яъне ки эълон гардидани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи перяхҳо ҷомеаи ҷаҳониро водор месозад ки дар ин самт корҳои илмӣ таҳқиқотӣ бисёртар равона гардад ва барои ташкили экспедитсияи байналмилалӣ дар якҷоягӣ дар сатҳи ҷаҳонӣ гузаронида шавад ва мақсад аз ин tashabbus ҳамеша ҷомеаи ҷаҳониро водор месозад ки ба ин масъалаи муҳими рӯз ҳамеша таваҷҷӯҳ равона гардида истад. ҷумҳурии Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ба ҳайси як давлати ташаббускори ҳалли масоили обу иқлим эътироф шудааст ва тамоми ташаббусҳояш оид ба ҳифзи муҳити экологии сайёра аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ якдилона пазируфта шуданд. асоси ҳаёти инсоният ба об вобастагӣ дорад ва санаи 22 март ҳам бошад рӯзи об ҷашн гирифта мешавад ва аз тарафи Созмони Милали Муттаҳид махсусан эълон гардидани санаи 21 март ки дар он рӯзи нав эҳёи соли нав оғоз мешавад, дар наврӯз иди наврӯз ҳам дар он рӯз ҷашн гирифта мешавад ва рӯзи байналмилалии ҳифзи перяхҳо низ аз тарафи Созмони Милали Муттаҳид санаи 21 март эълон гардид. ин ҳам бошад аз он шаҳодат медиҳад ки ҷомеаи ҷаҳонӣ аллакай ба ҷашнҳои миллии тоҷикон, ҷашнҳои қадимаи тоҷикон, ба наврӯзи тоҷикон таваҷҷӯҳ зоҳир карда истодаанд. бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нақшаи чорабиниҳо вобаста ба татбиқи амалии соли байналмилалии ҳифзи перяхҳо ва баргузории конфронси байналмилалии сатҳи баланд дар шаҳри Душанбе чорабиниҳо ба нақша гирифта шуданд ва ин чорабиниҳо давра ба давра амалӣ карда мешаванд. имрӯз дар ҷаҳон манбаъҳои оби тоза коҳиш меёбанд ва тағйирёбии глобалии иқлим ба захираҳои оби нӯшокӣ таъсири ногувор расонда истоданд. аз ҷумла ба перяхҳо ва таназзулёбии перяхҳо ҷомеаи ҷаҳониро нигарон сохтааст. аз ин нигоҳ эълон гардидани соли 2025 соли перяхҳо ва минбаъд ҳар сол қайд кардани рӯзи байналмилалии ҳифзи перяхҳо барои ҷустани тадбирҳои коҳиш бахшидани таъсири тағйирёбии иқлим ба манобеи обҳои зулол ва ҳифзи перяхҳо заминаҳои воқеӣ хоҳанд гузошт. масъалаи омӯзиши перяхҳо яке аз проблемаҳои бисёр нозук ва серхарҷ дар сатҳи байналмилалӣ эътироф гардиданд, зеро ки омӯзиши перяхҳо аз назари идоракунии гидрологӣ, яъне идора кардани захираҳоё бисёр муҳим аст. перяхҳо ҳамчун махзани асосии нигаҳдоранда ва ҳифзкунандаи оби тозаи ошомиданӣ аз назари таъсири тағйирёбии иқлим ниҳоят ҳасосанд.
ҷумҳурии тоҷикистон дар раванди тағйирёбии иқлим ва гармшавии глобалӣ дар солҳои наздик аз захираҳои обӣ танқисӣ намекашад, чаро ки мо захираҳои бузурги обӣ дорем ба монанди пиряхи ванҷиях, ба монанди кӯли сарез ва дарёҳои серобе ки дар ҷумҳурии тоҷикистон ҳаст дар ҳамто надоранд ҳатто дар ҷаҳон. Ва як дарёи сиёмае ки дар водии варзоб ҷорӣ мешавад, яке аз 8 дарёҳои тозатарини дунё ба қайд гирифта шудааст. ва мо дар солҳои наздик ба танқисии об дучор намешавем ва дар ҷумҳурии тоҷикистон низ коркарди дубораи об низ ба роҳ монда нашудааст ва мо тамоми обҳои ҷумҳурии тоҷикистонро метавонем ки аз сарчашма бевосита истифода барем, мисол барои нӯшидан истифода барем, вале чунин омил дар дигар давлатҳо вуҷуд надорад. таъсири тағйирёбии иқлим ин на танҳо як ҳарорат аст. мо мебинем имрӯз ки яъне ки миқдори боришот дар минтақаҳои тоҷикистон хеле кам шуда истодааст ва мо имрӯз чӣ хеле ки олимон ба хулоса омаданд ки яке аз омилҳое ки таъсир мерасонад ба гармшавии иқлим ин газҳои гулхонагӣ мебошад ки дар ин самт тоҷикистон яке аз давлатҳое аст ки яъне дар осиёи марказӣ мо дар ҷои панҷум меистем. натиҷаҳое ки мо имрӯз дорем ки партовҳои газҳои гулхонагӣ дар ҷои панҷум меистем. камтар аст, хеле камтар аст. Агар дар ҷаҳон гӯем дар 137 рақам ҷойгир аст ҷумҳурии тоҷикистон. дар доираи қатномае ки созмони милали муттаҳид оид ба ҳифзи пиряхҳо қабул кардааст, маҷмӯи чорабиниҳои гуногун, баргузории конференсу нишастҳои илмӣ, форумҳо ва дигар ҳамоишҳо ба нақша гирифта шуданд. ҷумҳурии тоҷикистон дар ин раванд аз аввалин tashabbuskoroни баргузории конференси илмии сатҳи байналмилалӣ хоҳад буд. ҷомеаи ҷаҳонӣ дар раванди гузаронидани ҳамон таҳқиқоту омӯзишҳое ки дар доираи tashabbusҳои пешниҳоднамудаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷаноби олии муҳтарам эмомалӣ раҳмон анҷом доданд, шумораи аҳолие ки ба оби ошомиданӣ дастрасӣ надорад, шуморае ки ба беҳдоштии об дастрасӣ надорад ва проблемаҳои асосие ки дар соҳаи об буданд дар сатҳи байналмилалӣ омӯхта шуданд. ин tashabbusҳо барои андешидани чораҳои минбаъда пешниҳод гардиданд. маркази омӯзиши пиряхҳои академияи миллии илмии тоҷикистон дар тӯли фаъолияти хош ҳамасола экспедитсияи кӯҳӣ ба роҳ мемонад ва дар натиҷаи гузарондани корҳои илмии таҳқиқотӣ муайян мегардад ки тамоми пиряхҳои ҷумҳурии тоҷикистон дар қисмати забонаашон коҳишёбиро ба худ касб карданд. нисбати солҳои пештара хеле зиёдтар ба қайд гирифта мешавад ва бояд як чизро қайд кунем ки пиряхҳо низ ҳамчун як ҷисми том аз ду қисмат иборатанд, аз қисмати ғизогирӣ ва аз қисмати коҳишёбӣ. ва бояд қайд кунам ки дар қисмати ғизогирӣ пиряхҳои минтақаи помир нисбатан устувор мебошанд ва дар он минтақаҳо майдонҳои нави захираи боришоти сахти атмосферӣ ба қайд гирифта мешавад ва дар қисмати забона бошад, қисмати забонаи пиряхҳо ки аз хати барф поинтар ҷойгир шудаанд, албатта дар ҳамаи ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон обшавиро ба худ касб кардаанд. имрӯз олимони соҳа дар доираи нақшаи чорабиниҳо масоили умдаи соҳаро мавриди омӯзишу таҳқиқ қарор медиҳанд ва пажӯҳишҳо воқеан нишон медиҳанд ки вазъи коҳишёбии пиряхҳо дар минтақа ва бахусус мавзеъҳои гуногуни тоҷикистон ташвишовар боқӣ мемонад. пешниҳоде ки пешвои муаззами миллат ҷаноби олии муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар арсаи байналмилалӣ ироа намуданд, то қабули ин пешниҳод аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ пешвои муаззами миллат дар масъалаи омӯзиши ҳамин проблема диққати махсус доданд. аз ҷумла олимону коршиносони кишвар дар самти омӯзиши пиряхҳо барои гузарондани таҳқиқотҳо муаззаф гардиданд ки бисёр як натиҷаҳои илмии дурустам ба даст омаданд ва дар заминаи онҳо пешвои муаззами миллат дар сохтори академияи миллии илмҳои ҷумҳурии тоҷикистон маркази омӯзиши пиряхҳоро ҳамчун муассисаи илмӣ таҳқиқотии бунёдӣ таъсис доданд ки бевосита ин ба масъалаҳои омӯзиши илмии пиряхҳо марказ машғул мебошад. таи солҳои охир ба назар мерасад ки обҳои зеризаминӣ низ ба берун кашида шуда истодаанд ба монанди зиёд намудани чоҳҳои амудӣ ва ин ҳам рафта
дар як чанд даҳсола сероб бошад ва сабаби аз байн рафтани баъзе захираҳои обӣ мегардад, аз байн рафтани чашмаҳо, аз байн рафтани рудҳои кӯҳӣ ва чунин чиз дар байни мардум таи даҳсолаи охир зиёд гашта истодааст. аз ҷониби ходимони илмии муассисаи давлатии илмии маркази омӯзиши пиряхҳои Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ҳамасола тибқи нақша корҳои экспозитсионии омӯзиши пиряхҳо гузаронида мешавад. алахусус дар пиряхҳои осебпазире ки мо медонем, яъне ки пиряхҳои назоратӣ мегӯянд, тадқиқоти илмӣ гузаронида мешавад. алахусус ҳарсола дар пиряхи яке аз пиряхҳои осебпазире ки дар минтақаи Зарафшон ҷойгир ҳастад, ин пиряхи Зарафшон мебошад ки бо дарозии 25 километр ҷойгир аст дар ин минтақа. яке аз пиряхҳои осебпазир ба шумор меравад. аз маълумотҳои бойгонӣ агар назар афканем, аз соли 1978 то имҷониб ин пирях қариб ки 2,5 километр масоҳати худро яъне ки аз даст додааст, кам шудааст. ин маънои онро дорад ки ин пирях дар як сол қариб ки 27 метр, қариб ки 30 метр, аз 27 то 30 метр ақибнишинӣ шуда истодааст. طبق مشاهده‌های چندین ساله معین شده است که تعادل مقرری طبیعی نیز دیگرگون شده است و فرارسی فصل‌های سال، تغییریابی باد و هوا، گرمی و سردی‌ها گاهی در مهلت مقرری و گاهی دیر یا تیز به وقوع می‌آیند. این شهادت آن است که واقعاً گرمشوی گلوبالی اقلیم نظام طبیعی اکوسیستم سیاره را خلل‌دار ساخته است و این خطرناک هم است. نتیجه‌هایی که امروز مرکز آموزش پریخ‌های اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان دارد در سطح بین‌المللی اعتراف گردیدند. در دایره تشبس‌های بین‌المللی پیشروی معظم ملت اولین مراتبه معلومات وابسته به پریخ‌های تاجیکستان به سیستم مانیتورینگ پریخ‌های جهانی سازمان آب و هواشناسی پیشنهاد می‌گردند و این معلومات‌ها امکانیت فراهم می‌آورند که در سمت معین کردن تاثیرپذیری و تغییریابی اقلیم، پیشگویی حالت‌های فوق‌العاده و دیگر چاره‌بینی‌ها تشبس‌های مرکز آموزش پریخ‌ها علیه نتیجه داده ایستادند. تغییریابی اقلیم تاثیر خویش را به تمام نمود یخبندی‌های کره زمین رسانیده ایستاده است. فقط از طرف انسانیت، از طرف عالمان پیشنهاد کرده می‌شود که نه اینکه پیشگیری آبشوی پریخ‌ها بلکه از بین بردن عامل‌های تاثیرکننده، عامل‌های آنتروپوگنی انسانیت و طبیعت باید این کارها به تنظیم درآورده شود. سال‌های آخر می‌بینیم که در تاجیکستان ما زود چنگ و غبار با وجود آمده. فقط در سال گذشته یعنی سال 2024 در تاجیکستان قریب که 30 مرتبه چنگ و غبار مشاهده گردیده بود. روزهای آفتابی در تاجیکستان خیلی زیاد شده است. برمحل آمدن فصل‌ها، یعنی که برمحل آمدن بهار، تابستان، تیر ماه و زمستان. ما امروز اگر بگوییم که زمستان ما برمحل آمدگی است، یعنی که دیر آمد، این یکی از سبب‌های یعنی که گردشی پروسس‌های اتمسفری میگوییم که تاثیر آنها با منطقه‌های کوهی علاخص تاجیکستان است که همین پروسس‌ها روندهای همین پروسس‌ها خیلی در تاجیکستان کم شده است. سنجش حوزه‌های پریخ‌های موضع‌های گوناگون تاجیکستان نشان می‌دهند که آبشوی آنها وابسته به موقع جایگیرشویشان و مقدار بارشات اتمسفری دوام سال در این منطقه وابستگی دارد. هرچند دوام چند ده ساله‌های بعدی ما در جمهوری نارسایی آب تازه را کم احساس کنیم هم، ولی کاهش‌یابی پریخ‌های حوزه‌های پایان آب و صرفه‌کارانه استفاده نمودن آب می‌توانند مشکل آب تازه را ایجاد نمایند. متخصصان مرکز آموزش پریخ‌ها اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان برای نصب و آموزش شرایط‌های اقلیمی تشکلیابی پریخ‌ها دستگاه‌های
обуҳавошиносӣ истеҳсоли худи маркази омӯзиши периахҳоро ба роҳ монданд, ки онҳо имрӯз ба шакли санҷишӣ дар периахҳои алоҳида насб гардиданд ва омӯзишҳо аз рӯи онҳо анҷом дода мешаванд. периахҳои водии Зарафшон бошанд нисбатан осебпазиртар ба назар мерасанд, чаро ки нисбатан нисбат аз хати барф дар поинтар ҷойгир шуданд ва ин периахҳо рафта рафта ба периахҳои нуқтагӣ мубаддал гашта истоданд. периахҳои нуқтагӣ ҳамон периахҳое ки масоҳатшон аз 1000 метри мураббаъ камтар мебошад ва барои мисол ҳавзаи дарёи Моғиён дар ноҳияи ҳавзаи дарёи Моғиёни шохоби чапи дарёи Зарафшон ки дар ноҳияи Панҷакен ҷойгир шудааст ва ин шохоб ҳам бошад, охирон шохоби дарёи Зарафшон мебошад. периахҳои ин ҳавза дар як ҳолати бисёр нигаронкунанда қарор доранд, чаро ки қариб ки майдони захираи ин периахҳо пурра аз байн рафта истодааст. ҳар сола олимони муассисаи мо маркази омӯзиши периахҳо бо шарикони рушд тадқиқоту илмӣ на танҳо дар ҳавзаҳои дарёи Вахш ва Қисилсу гузаронида мешавад, балки дар шарқи Помир низ гузаронида мешавад. ин экспедитсияҳо ва корҳои илмии тадқиқотӣ дар ин периахҳо гузаронида мешавад, алахусус дар периахҳои Қароқул ва периахҳое ки хеле гӯем ки осебпазир ҳастанд, корҳои тадқиқотӣ гузаронида мешавад. бо назардошти муҳимияти масъала имрӯз олимону мутахассисони соҳа баҳри пешгирии обшавии периахҳо пажӯҳишҳо анҷом медиҳанд. аз ҷониби ҳукумати мамлакат санади махсус ҳам қабул гардид ва олимон шинондани дарахтонро дар назди забонаҳои периахҳо муҳим арзёбӣ мекунанд ва ташкили бошгоҳҳои изолясионӣ низ дар раванди омӯзиши вазъу ҳолати периахҳо тадбири муҳим дониста мешавад. дар раванди гузарондани корҳои илмии таҳқиқотӣ ҳамчунин аз ҷониби олимони маркази омӯзиши периахҳои Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон вобаста ба таъсиси бошишгоҳҳои илмии таҳқиқотӣ бевосита дар худи периахҳо тасмим гирифта шудааст. аз ҷумла маркази омӯзиши периахҳо бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳоли ҳозир дар раванди таҳия намудани лоиҳаҳо вобаста ба таъсиси бошишгоҳҳои саҳроии омӯзиши периахҳо дар ҳавзаи дарёи Зарафшон ва ҳавзаи дарёи Вахш тасмимҳо гирифта шуданд. яъне ки мо аз рӯи натиҷаи таҳқиқотҳои илмӣ бо роҳи бунёд намудани бошишгоҳҳои саҳроӣ ва дар заминаи онҳо таъсис додани кӯлҳои назди периахӣ ки дар оянда тавонанд барои танзими иқлими худи ноҳияи ҷойгиршавии периах таъсир расонида бошанд, ҳамин гуна иқдомҳо рӯйдаст гирифта шуданд ки дар оянда амалӣ хоҳанд шуд. дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари периахҳо яхбандиҳои абадӣ ва периахҳои сангин вуҷуд доранд. ин ду истилоҳ аз ҳамдигар фарқ мекунанд. периахҳои абадӣ бошанд дар минтақае ҷойгир мешаванд ки ҳарорат дар он ҷо пайваста аз сифр поин аст ва периахҳои сангин бошанд дар болои сатҳи замин, яъне ки маҷрои ҳаракаткунандаи сангу хок бо ях битонишуда мебошад, ки ин периахҳо ҳам аз хати барф поинтар новобаста аз расиши нури офтоб ба вуҷуд меоянд ва дар кишварҳои хориҷа манбаи асосии сарчашмаи оби ошомаданӣ периахҳои сангин ба ҳисоб мераванд. ва периахҳои сангин як хусусияти ба худ хос низ доранд, ки онҳоро дар адабиётҳои хориҷа ё ки адабиётҳои гласиологӣ полоишгоҳи табиӣ мегӯянд, чаро ки сангу хоке ки бо ях омехта шудааст дар зери замин дар натиҷаи ҳарорати гарми ҳаво об мешавад ва аз худ як оби тароватбахши тозаро ҷорӣ месозад. имрӯз дар Тоҷикистони мо чандин барнома ва стратегияҳо қабул шудааст. аз ҷумла стратегия дар бораи тағйирёбии иқлим то 2030 ва барномаи
дарахтзоркунӣ барои солҳои 2040 қабул шудааст, ки маҳз барои яъне ки паст намудани яъне шиддати обшавии пиряхҳо мебошад, ки чунки бояд Тоҷикистон то соли 2037 ҳамчун давлати сабз табдил дода мешавад. айни замон олимону мутахассисони мо ба конференсияи байналмилалии сатҳи баланд доир ба ҳифзи пиряхҳо дар шаҳри Душанбе омодагӣ мебинанд ва ин ҳамоиш воқеан барои ҳамкориҳои минбаъда дар татбиқи ҳадафҳои стратегии давлатҳо баҳри коҳиш бахшидани таъсири тағйирёбии иқлим ба манобеи оби зулол бахусус пиряхҳо имкониятҳои васеъро фароҳам хоҳад сохт. имрӯзҳо қабули қарорҳо дар сатҳи байналмилалӣ ва идоракунии захираҳои обу пиряхҳо бо дар назардошти хулосаҳои илмӣ амалӣ карда мешавад. яъне ки мо итминони комил дорем, ки бо баррасӣ гардидани масъалаҳои мазкур дар доираи конференсияи байналмилалии сатҳи баланд вобаста ба ҳифзи пиряхҳо, ки дар давоми моҳи майи соли 2025 дар шаҳри Душанбе дар назар дошта шудааст, бевосита ба ҳалли проблемаҳои глятсиологӣ, рушди илмҳои криосфера ва татбиқи амалии ҳамун нақшаи чорабиниҳои қатнома, ки дар сатҳи байналмилалӣ гирифта шуданд, мусоидат хоҳад кард. маркази омӯзиши пиряхҳои Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон вобаста ба амалӣ гардондани қатномаи ҷониби Созмони Милали Муттаҳид, яъне ки эълон гардидани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо, аллакай дар ин радиф як конференсияи ҷумҳуриявии илмии амалӣ баргузор гардид ва марказ ба нақша гирифтааст, ки то охири соли ҷорӣ 3 маротибаи дигар конференсҳои байналмилалии сатҳи баланд баргузор гардонад. имрӯз масоили обшавии пиряхҳо ва кам шудани манбаъҳои оби зулол дар ҷаҳон аз чаҳорчӯби ҳавзаҳои илмӣ ба доираи масоили умдаи сиёсат ворид гаштааст ва ин як раванди ногузири дипломатияи обу иқлим дар сатҳи байналмилалӣ арзёбӣ мешавад. коршиносони соҳа саҳми ҷумҳурии Тоҷикистонро дар масири баррасию ҳалли мушкили оби зулол, ҳифзи пиряхҳо ва таъмини амнияти экологӣ хеле муассир баҳо медиҳанд ва воқеан кишвари мо дар ин ҷода муваффақ аст.